امروز تحت ریاست رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جلسه دوم یکجایی مجلس ملی و مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم برگزار گردید. در جلسه دوم یکجایی مجلس ملی و مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم فرمانهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تصدیق شده. همچنین با قرار یکجایی مجلس ملی و مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان 11 اکتبر سال 2020 روز انتخابات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شد. گزارش صدردین سراج‌الدین. 6 августи соли 2020 дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷаласаи дуюми якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. дар кори ҷаласаи дуюми якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Зокирзода Маҳмадтоир, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода, муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ, намояндаи ваколатдори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раисони суди конститутсионӣ, суди олӣ ва суди олии иқтисодӣ, прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ, раиси палатаи ҳисоб, ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон, директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ва раиси бонки миллии Тоҷикистон ширкат доштанд. дар оғози кори ҷаласаи якҷоя аъзои маҷлиси миллӣ ва вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба тартиби кор, интихоби ҳайати котибот ва тасдиқи рӯзномаи ҷаласаи дуюми якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қарорҳои дахлдор қабул намуданд. бо пешниҳоди муовини раиси кумитаи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳамоҳангсозии фаъолияти маҷлиси миллӣ бо маҷлиси намояндагон, ҳокимияти иҷроия, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, воситаҳои ахбори omma ва робитаҳои байнипарламентӣ Амонзода Илҳом тартиби инъикоси кори ҷаласа тавассути воситаҳои ахбори omma тасдиқ карда шуд. сипас тибқи рӯзномаи ҷаласаи якҷояи аъзои маҷлиси миллӣ ва вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба баррасии масъалаҳо шурӯъ карданд. нахуст ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ, намояндаи ваколатдори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Ализода Зариф дар хусуси фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Олимзода Насим Хоҷа ва дар бораи вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Абдуллозода Ҷамолиддин Абдулло иттилоъ дод. мавриди зикр аст ки аъзои маҷлиси миллӣ ва вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати тасдиқи фармонҳои зикргардидаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон якдилона овоз доданд. сипас дар ҷаласаи дуюми якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи қарори якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъини интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди муҳокимаи васеъ қарор гирифт. аз рӯи масъалаи мазкур муовини якуми раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Ватанзода Маҳмадалӣ баромад карда пешниҳод намуд ки санаи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 11 октябри соли 2020 таъин карда шавад. зимни муҳокимаи ин масъала муовини якуми раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Аҳмадзода Раҷаббой, вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмудов Музаффарҷон ва узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Қонунзода Шодигул пешниҳоди мазкурро дастгирӣ намуданд. бо дар назар дошти таклифу пешниҳодҳое ки дар ҷараёни ҷаласаи дуюми якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар хусуси таъини интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иброз гардиданд, бо қарори якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 11 октябри соли 2020 рӯзи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шуд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ изҳор доштанд ки ин чорабинии
مهم سیاسی باید در دایره طلبات کنستیتوسیا و قانونگذاری جمهوری تاجیکستان در سطح بلند تشکیلی به طور دموکراتیک و آزاد و شفاف با اشتراک فعالانه خلق تاجیکستان و حزب‌های سیاسی گذرانیده شده. آن همچون عامل متحد کننده مردم کشور و تحکیم وحدت و ثبات در جامعه خدمت نماید. ذکر گردید که این انتخابات باید سطح بلند معرفت حقوقی و سیاسی مردم شریف تاجیکستان را نشان داده به تقویت باز هم بیشتر نفوذ و آبروی دولت ما در سطح بین المللی مساعدت نماید. رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی از اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت به عمل آوردند که برای در سطح بلند برگزار گردیدن این معرکه سیاسی سهمگذار باشند. با همین جلسه دوم یکجایی مجلس ملی و مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم کار خود را انجام داد.